Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Ба ҳамаи шумо одамое ки хориҷа рафтанед, мисол Англия, Германия ки ҷое кор кунед, ба шумо як огоҳӣ: дар ягон блогер пул натиҳед, дар картаи ягон одам пул нагзаронед. Ин ҳама мошенникияи дурӯға, пултона фаҳм мекунад ва мегардед. Одамое ки Англия рафтанед, шумо якум навбатда бояд загранпаспорте ки срок действияш аз 6 моҳ зиёд бошад. Мисол срок действияш ин 2022 сола 23-24 бошад, мисол охири 22 набошад. Барои ҳамин хел бародаро апа хоҳаро, одамое ки ҳақиқат дар ягон давлати дигар рафтанед, ягон блогер шуморо документ карда наметавонад, рӯша сиёҳ мекунад, просто пултона фаҳм мекунад. Баъд документа через визовый центр оформлят мекунед. Пеш аз визовый центр рафтан шумо бояд пригласительни дошта бошед аз ҳамун фирмае ки шуморо вақте ки Англия меред корда қабул мекунад. Агар касе ки мехоҳад Германия ҳақиқатда электрику сантехникӣ карда метавонад Германияда кор карданӣ бошад, як-ду ширкатҳо ба ман муроҷиат кардагиянд. Агар ки шумо на самом деле сантехнику электрик бошед, дар комментария нависед, ман иншоалло ҳамун фирмае ки шуморо таклиф мекунад, он фирмаро номероша дар шумо мепартонам, ёки адреси электронии почташона. Шумо худтон прямой, шумо ин феъли через посредник кор кардана аз хотиртон бурорен. Прямо шумо ҳамин корфармон кардед, шумо бояд худтон напрямой буроед. Дар болои сартон посредник дар кор нест шуморо. Шумо бояд рост гати ҳамун корфармо буроед, алоқа кунед, суҳбат кунед через переводчик. Баъд забона омӯхтана сар кунед, кадоме ки кадом давлат рафтанед. Ҳамун фирма агар кати ман алоқаи 100% бурояд, гӯя мо дар ҳамин электрику сантехникоти дар мо тавсия медодагӣ дар кора, ман иншоалло номерошона ки номери почташона дар шумо метиҳем. Аллои меҳрубон ҳаматон нигоҳбон бошад, ки ҷое бошед, ободу сарбаланд бошед. Одамое ки ҳақорат менависед, ҳаматон якҷаҳон ташаккур. ҳақоратро нависдан гиред, гуноҳи ман кам шудан мегирад. Дар номаи аъмоли шумо нависдан мегиранд, гуноҳи мана дар гардани шумо задан мегиранд. Ободу сарбаланд бошед.